шарҳи чанде аз хабарҳои синамоиро дар бахши хабарреза ҳамкоронамон идома медиҳанд. аз 6 то 15 сентябр бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20-солагии таъсиси созмони ҳамкории Шанхай дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон таҳти унвони марҳабо ба 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай намоиш доир гардид, ки фарогири асарҳои кӯдакони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай мебошад. намоиши мазкур тибқи нақшаи чорабиниҳои асосии раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай бо ташаббуси Комиссияи миллӣ оид ба корҳои ЮНЕСКОи Вазорати корҳои хориҷӣ дар ҳамкорӣ бо котиботи созмони ҳамкории Шанхай, ширкатҳои чинии Shanghai Art Fair International Exhibition, Yunnan Cultural and Sports ва Иттифоқи рассомони Тоҷикистон ташкил гардид. дар ин намоиши байналмилалӣ зиёда аз 200 адад расмҳои маҳсули дасти кӯдакони 8 кишвари узви созмони ҳамкории Шанхай ба тамошо гузошта шудаанд. дар расмҳо кӯдакон дӯстию муҳаббат, сулҳу субот ва осмони софу беғубор дар ҳавзаи ин созмонро тасвир намуданд, ки бинандаро ба ҷаҳони рангин, тахайюлоти бой ва орзуҳои кӯдакони ин кишварҳо ворид менамоянд. баргузор намудани чунин намоишу барномаҳои фарҳангӣ миёни кӯдакон ва ҷавонони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай сабаби наздику мустаҳкам гардидани муносибатҳои фарҳангӣ гардида, барои боз ҳам беҳтар огоҳ шудан аз таъриху фарҳанги халқу миллатҳои ҳамдигар шароити мусоид фароҳам меорад. меҳмонони хориҷӣ дар синемо-ҷашнвораи байналмилалии Венетсия ҳамеша гарм пазироӣ карда мешаванд. бояд гуфт, ки давоми 2 соли охир ҷоизаи асосии ҷашнвораи мазкур, аниқтараш шерҳи тиллоиро филмҳои коргардонҳои амрикоӣ ҷокери коргардон Тодд Филлипс ва замини бодиянишинони коргардон Хлоя Ҷао дарёфт кардаанд. ин маротиба дар байни ситораҳои синемои ҷаҳонӣ, ки ба ҷазираи Лидо ташриф овардаанд, ҳунармандони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Тиффани Хедиш ва Оскар Айзек мебошанд. номбурдаҳо дар филми ҳунарии пардохти сарди коргардон Пол Шредер нақш бозидаанд. мавзӯи филми пардохти сард дар бораи қиморбоз ва собиқ корманди қувваҳои мусаллаҳ Уильям Телл нақл мекунад. продюсерии филмро Мартин Скорсезе бар уҳда дорад. ҳунарманди шинохта Тимоти Шаламе меҳмони дигари ҷашнвораи Венетсия аст. номбурда соли 2017 дар филми «Маро ҳам номад бигӯ» маъруфияти калон пайдо кард. вай ҷавонтарин номзади ҷоизаи Оскар барои беҳтарин нақши мардона дар ин филм пешбарӣ шуда буд. филми наве, ки дар ҷашнвора бо ҳунарнамои Тимоти Шаламе муаррифӣ карда мешавад, филми «Дюнаи коргардон» Денис Вильнёв ба шумор меравад. мавзӯи филми «Дюна» аз рӯи асари нависандаи амрикоӣ Франк Герберт навишта шудааст. ҳунарпешагони филми ҳунарии қуттӣ ба болои роҳрави сурхи ҷашнвораи Венетсия баромаданд. офаридаи мазкур, ки бо коргардонии Лоренсо Вигас таҳия шудааст, яке аз довталабони ҷоизаи асосии ҷашнвора, аниқтараш шери тиллоӣ мебошад. филм аз зиндагии як писарбачаи 13-сола нақл мекунад, ки бо ҳукми тақдир аз падарятӣ мемонад. ҳунарпешаи итолиёвӣ Людовико Насти ҳамагӣ 14 сол дорад, аммо вай аллакай бори дуюм аст, ки меҳмони ҷашнвораи Венетсия мегардад. вай дар филми «Дунёи сагони коргардон» Александро Челли нақш бозидааст. тавре ин ҳунарманди ҷавон зикр намуд, ман инро то охири умр дар хотир хоҳам дошт, на танҳо аз он сабаб, ки филми мо дар озмуни байналмилалии Венетсия муаррифӣ карда шуд, балки он як лоиҳаи бузург буд ва мо аз кори худ лаззат бурдем. сахт меҳнат кардем, то аз он бинанда ба ваҷд ояд. ҳамчунин филми дигар таҳти унвони «Мактаби католикӣ», ки коргардонаш Стефано Мардини мебошад, муаррифӣ шуд. ин офарида дар бораи воқеаҳои соли 1975, ки дар соҳили баҳри Италия рух додаанд, нақл мекунад.